ба номи худованди беандоза меҳрубон ва ниҳоят бораҳм. муҳтарам ҷамоат, имрӯз дар бораи зиндагонии ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам барои шумо каме бошад амри маъруф мекунам. бошад ки зиндагии расули худо барои шумо панде шавад ва он гуна зиндагиро барои худ пеша кунед. ба паёмбари покиза ва покат иқтидо кун, ки роҳу расми ӯ улгӯе аст барои улгӯталабон ва мояи фахру бузургӣ аст барои касе ки хоҳони бузургворӣ бошад ва маҳбубтарин банда назди худо касе аст ки аз паёмбараш пайравӣ кунад ва қадам бар ҷойгоҳи қадами ӯ ниҳад. паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам аз дунё чандон нахӯрд ки даҳонро пур кунад ва ба дунё бо гӯшаи чашм нигарист. ду паҳлӯяш аз тамоми мардум фурӯ рафтатар ва шикамаш аз ҳама холитар буд. дунёро ба ӯ нишон доданд, аммо напазируфт ва вақте донист худо чизеро душман медорад, онро душман дошт ва чизеро ки худо хор шумурда, онро хор дошт ва чизеро ки худо хурду ночиз мешумурд, ӯ низ хурду ночиз медонист. ва ҳамоно паёмбар ки дуруди худо бар ӯ бод, бар рӯи замин менишаст ва таом мехӯрд ва монанди ғуломон сода менишаст ва бо дасти худ пойафзоли худро пина мезад ва ҷомаашро бо дасти худ медӯхт ва бар хари бараҳна менишаст ва дигаронро пушти сари худ савор мекард. пардаи бар дари хонаи ӯ овехта шуда буд ки нақшу суратҳо дар он буд. ба яке аз ҳамсаронаш фармуд: ин пардаро аз пеши чашмони ман дур кун, ки ҳар гоҳ нигоҳам ба ӯ меафтад, ба ёди дунё ва зинатҳои он меафтам. паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам бо дил аз дунё рӯй гардонд ва ёдашро аз ҷони худ решакан кард ва ҳамеша дӯст дошт, то ҷозибаҳои дунё аз чашмонаш пинҳон монад ва аз он либоси зебое таҳия накунад ва онро қароргоҳи доимии худ надонад ва умеди мондан дар дунё надошта бошад. пас ёди дунёро аз ҷони худ берун кард ва дили худро аз дунё канд ва чашм аз дунё пӯшонд. ва чунин аст ки агар чизеро душман дорад, дӯст надорад ки ба он бингарад ё номи он назди ӯ бурда шавад. пас тафаккуркунандае бояд бо ақли худ биандешад ки оё худо муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассаламро бо доштани он сифатҳо гиромӣ дошт ё ӯро хор кард? агар бигӯяд ки хор кард, дурӯғ гуфта ва туҳмати бузурге задааст. ва агар бигӯяд ки ӯро гиромӣ дошт, пас бидонад худо касеро хор шуморид ки дунёяшро зиёд кард ва аз наздиктарини мардум ба худаш, яъне паёмбар, ӯро дур нигаҳ дошт. пас пайравикунанда бояд аз паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам пайравӣ кунад ва аз пушти он ҳазрат роҳ равад ва қадам ба ҷои қадами ӯ бигзорад, вагарна аз ҳалокат дар амон нахоҳад монд. ҳамоно худованд муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассаламро нишонаи қиёмат ва башоратдиҳандаи биҳишт ва тарсонанда аз азоби ҷаҳаннам қарор дод. ӯ бо шиками гурусна аз дунё рафт ва бо саломатӣ ҷисму ҷон вориди охират шуд ва коғҳои зебо насохт, санге бар санге нагузошт, то ин ки ҷаҳонро тарк кард ва даъвати парвардигорашро пазируфт. чӣ бузург аст миннате ки худо бо беъсати паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам бар мо ниҳода ва чунин неъмати бузурге бар мо додааст. роҳбари пештозе ки бояд ӯро пайравӣ кунем, пешвое ки бояд роҳи ӯро идома диҳем. худованд паёмбарашро бо нури дурахшон ва далели ошкор ва роҳи равшан ва китоби ҳидоятгар фиристод. хонаводаи ӯ беҳтарини хонаводаҳо, дарахти вуҷудаш аз беҳтарини дарахтон аст ки шохаҳои он рост ва меваҳояш сарбазер ва дар дастрасии ҳамагон аст. зодгоҳи ӯ Макка ва ҳиҷрати ӯ ба Мадинаи пок ва покиза аст ки дар он ҷо номи ӯ баланд шуд ва даъваташ ба ҳама ҷо расид. худо ӯро бо далели комил ва кофӣ ва пандҳои шифобахш ва даъвати ҷубронкунанда фиристод. бо фиристодани паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам шариатҳои шинохтанашударо шиносонд ва решаи бидъатҳои роҳёфта ба динҳои осмониро қатъ кард
ва аҳкому қонунҳои илоҳиро баён фармуд. пас ҳар кас ғайр аз ислом дини дигареро интихоб кунад, ба яқин шақовати ӯ собит ва пайвандии ӯ бо худо қатъ, нобудиаш ваҳшатнок хоҳад буд ва охираш ранҷу андӯҳи бепоён ва шиканҷаи пурдард мебошад. ба худо таваккал мекунам, таваккале ки бозгашт ба сӯи ӯ бошад, ва аз ӯ роҳ меҷӯям, роҳе ки ба биҳишт расад ва ба он ҷо ки хости ӯст бианҷомад. эй бандагони худо, шуморо ба тарс аз худо ва фармонбардории ӯ суфориш мекунам ки наҷоти фардо ва мояи раҳоии ҷовидон аст. худо он гуна ки сазовор буд шуморо тарсонид ва чунон ки шоиста буд умедворатон кард. пас он чи дар дунё шуморо ба ҳайрату тааҷҷуб меоварад, аз он чиз рӯй гардонед, чунки муддати кӯтоҳе дар он иқомат доред. дунё ба хашми худо наздиктарин ва аз хушнудии худо дуртарин ҷойгоҳ аст. пас эй бандагони худо, аз ғаму андӯҳ ва саргармии дунё чашм пӯшед, чун шумо ба ҷудоӣ ва дигаргуниҳои умри дунёӣ яқин доред ва аз он че аз сари гузаштагони шумо гузашт ибрат гиред ки чӣ гуна банди аъзои баданашон аз ҳам ҷудо гашт, чашму гӯшашон нобуд шуд, шараф ва шукӯҳашон аз хотираҳо маҳв гардид ва ҳамаи нозу неъматҳо ва айшу хушиҳо поён гирифт. наздикии фарзандон ба дурию ҷудоӣ ва ҳамдамии ҳамсарон ба ҷудоӣ табдил шуд. дигар на ба ҳам метозанд, на фарзандоне меоваранд ва на якдигарро дидор мекунанд ва на дар канори якдигар зиндагӣ мекунанд. худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳ дорад.